Салом алейкум ва ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта Азам Тавоев. Видеои имрӯза дӯстон дар бораи ҷиннӯ. Марҳамат дӯстон, касе ҳамин ролик наметарса тамошо кунам. Мо бошад видеоролик имрӯзаро сар мегирем. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мегирем. Рафтем. Як ҷангалбон дар ҷангал як чизи хелом аҷоибро мебинад ва инро ба навор мегирад. ин ҷангалбон худаш мегӯяд ки ман инро муддати дароз аст ки дар ин ҷоҳо мебинам. Фақат ӯ аз таги сангҳо мебарояд ва боз медарояд. Аз ҳама аҷоибияш дар он аст дӯстон ки ин чиз фақат дар як рӯз як маротиба ва дар як соат мебарояд. ин шахс дар таги дарахтон нишаста ва дар бораи дарахтон гап мезад. Лекин бинед ки чӣ ҳодиса рух дод. Oh, sorry about that. He was doing it. Oh, there he is. Okay, let's there. чӣ ки мо дида истодем дӯстон, ин чиз ба инсон хело ҳам шабоҳати зиёд дорад ва ин чиз мебарояд худашро якчанд секунд нишон медиҳад ва боз ба ҷои худаш медарояд. ва бинед дӯстон ки качестои ин видео хело ҳам хуб аст. ба гуфти шумо ин чи аст? фикру ақидаҳои шумо дар комментария. ин видеоро бошад дӯстон дар чуқурии уқёнус ба навор гирифтанд. дӯстон инро ягон кас намедонад ки чӣ аст. ин чизи хело ҳам аҷоиб ва тарснок олимонро дар ҳайрат гузоштааст. вақте ки камераро ба чуқурии уқёнус равон мекунанд, камера ба ин бармехӯрад ва олимҳо аввал мегӯянд ки ин инопланетянин аст, лекин баъд аз чанд лаҳза боз мегӯянд ки ин ягон намуд ҷондори обӣ аст, лекин то ҳоло маълум нашудааст дар илм. як мард дар вақти сайругашт карданаш дар ҷангал ин чизро ба навор мегирад, лекин ин маълум нест ки чӣ аст. якчанд лаҳза ин чиз меистад ва баъдан гӯё ки қанот дошта бошад. баъзе аз одамон мегӯянд ки ин Диметр аст, лекин то ҳоло маълум нашудааст. як ҷавон аз шаҳри Канада дар наздикии ҳавлии худаш як чуқурии хело ҳам калонро мебинад ва мехоҳад ки инро ба навор гирад. лекин бинед ки дар вақти ба навор гирифтанаш аз даруни ин чуқурӣ чӣ мебарояд. ин видеое ки ҳоло дӯстон шумо мебинед, инро ягон кас то ҳоло маълум накардааст ки дар ҳақиқат чӣ аст. динозавр аз даруни ҷангал мебарояд ва ба назди як хона меояд ва соҳибхона онро ба навор мегирад. чӣ хеле ки мо дида истодем, ин дар ҳақиқат динозавр аст. чӣ хеле ки мо дида истодем, ин динозаври хурдак аст, лекин ман намедонам ки ин аз кадом оила аст. Трицератопс бошад ва мумкин аст ки дар шаҳри Канада, дар ҷое ки ин видеоро ба навор гирифтанд, динозаврҳо зиндагӣ кунанд. аз чӣ сабаб онҳоро дида наметавонам, барои он ки суръати онҳо аз 70 километр то 90 километр аст. барои ҳамин дӯстон, агар шумо ин гуна динозаврро вохӯред, шумо аз ин гурехта наметавонед.